бовар мекунед нархи ин ду хонагаи фурӯшӣ ҳамагӣ 378 000 сомонӣ бо таъмири нав дар шашум ошёнаи бинои новостройка назди бозори Давлати Зафар рӯ ба рӯи мактаби Пушкинада ҷойгир мебошад. Ман ҳамин мактаби Пушкина ва ин бошад флагштоки маркази ноҳия. Суроғаи пурраи хонаро нишон медиҳем. Аз ин тараф бозори Давлати Зафар, дар ин ҷо мактаби Пушкина ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, подъезди бино ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳаммом, ҳоҷатхона. тамошобинони гиромӣ, пешакӣ хотиррасонтон мекунем. Тақрибан 1-2 ҳафта пас дар ин бино барқ ва об мешаваду иҷозати зиндагӣ карданам метиҳанд. худи хона бошад ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 43 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. дар наздикии хона якчандта мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозори Давлати Зафар, бозори марказии худи ноҳияи Рӯдакӣ, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона 378 000 сомонӣ. албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, ин хали хона бо ин шарту шароитош ёфтан қариб ки номумкин аст. барои ҳамин варианти беҳтаринро аз даст надиҳед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.